паҳлавоне ки дар зергурӯҳи А ва Б ин мусобиқот хуб ҳунарнамоӣ карданд ва ба финал баромаданд. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба марҳилаи ниҳоии вазни аввали ин мусобиқа, вазни то 65 кило. Разиялол Доиқов, дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон, варзишгаре ки дар бахши сеюм таҳсил мекунад, паҳлавони хилати сафед дошта, ҳоло ҳам барои андаке беҳтар ҳунарнамоӣ карданаш, бале аз боло бояд ки чун мураббияш ҳам бисёр дар ҳаяҷон аст, парвиз аз нимаи роси майдон ки бисёр ин ҳолатҳоро ҳам ҷобирзода ба мушкили қаноат мекунад ва ишора дорад бесаброна ҳамон доштани ҳариф аз камарбанде ки аз боло бисёр созгор аст барои ҳар як варзишгар ва паҳлавонони кӯҳистонӣ ҳамин омилро ҳадафи доимии хеш қарор медиҳанд ва боз ҳам акнун дар ин ҷараён Ёқубҷон Боқиев ҳам хеле хуб медонад ки кадом самтро пеша кунад ва дар марҳилаи ниҳоии ин вазн чӣ гуна амалҳоро мавриди истифода қарор диҳад. роҳбарияти Федератсияи гуштини миллии гуштингирӣ маҳз дар самти шароити беҳтар фароҳам сохтан ва доир намудани ин чорабиниҳо бештар заҳмат мекашанд ва маҳз ин аст ки аллакай аз тамоми манотиқи кишвар паҳлавонони шӯҳратдёр давоми 6 соат дар ҳамин майдон бо ҳам нерӯ санҷиданд ва акнун мо ба марҳилаҳои асосӣ ҳам расидем ки ҳоло танҳо вазни то 65 килоро ғолибонашро ба шумо муаррифӣ карда истодем. баъди ин вазни 75, баъдан вазни 90 ва вазни ҷамъи 90 кило ба майдон хоҳам баромад. ягон имтиёз нест. хеле Разияло хуб оғоз кард, ҳаракати беҳтар буд нисбат ба Ёқубҷон, аммо ин имтиёз нест. берун аз майдон аст. довар ҳам бояд Хисрав Шоев таваҷҷӯҳ кунад ки нерӯсанҷии варзишгарон дар маркази майдон ҷараён гирад. то ин муддат ягон рақобати баҳсбарангез ба миён наомадааст. бисёр ҳам аз ҷониби доварон шаффофу одилона қувозмоиҳо сурат гирифтанд. Ёқубҷон бо ҳамон фишори бештараш доварро ҳам ҳатто маҷбур кард ки ба Разиялло огоҳӣ диҳад. аммо ҳаракатҳои Разиялло бисёр барои хотимаи бобарораш ҷолибтаранд нисбат ба ҳаракатҳои Ёқубҷон Боқиев. аммо Ёқубҷон вақтро мақсаднок истифода мекунад. ин аз таҷрибаи ғании ӯ бори дигар дарак медиҳад. боз як ҳаракати дигаре ки андаке ба ҳамон мавқеи шоён, ба ҳамон воқеан натиҷаи беҳтаре ки худ интизор аст. бисёр ғурураш, ҷасораташ, ҳам ҳунар ва ҳам қомати баландаш дар мубориза ва дар қиёс ба Ёқубҷон Боқиев хеле хуб ва беҳтар намоён аст. бубинед имконияти дигар, аммо ин бароти ба бадан чӣ тартибе ки мушоҳида мегардад дар ин ҷараён. воқеан ҳам Разиялло тавонист ки дар ин ҷараён имтиёзро аз ин ҳарифи хеле ба таҷрибаи худ узви мунтахаби ҷудои кишвар Ёқубҷон Боқиев ситонад. Разиялло вақти баъди оне ки дар чемпионати Осиё ба медали тилло шарафёб гардид, барандаи медали тилло шуд, андаке тамринҳои худро сустар кард, яъне намоён набуд он истеъдоди фавқулодаи ин ҷавон. аммо дар идомаи майдони имрӯза ва умуман дар соли 2019, дар нимаи дуюми соли 2019 ин гуфтаҳоро собит сохт ки ин нафари тасодуфӣ нест ва воқеан ҳам талошаш аллакай самараи дилхоҳ ба бор овард.
разияло метавонад ки ҳамин тарзи истифодаи амалҳоро боз ҳам идома диҳад бо ҳамин тартиб. акнун кофист бадан ки ин чеҳра бори нахуст ҳам дар майдони бошукӯҳи гуштини милли гуштингирӣ дурахшад ба мақоми аввали ифтихориро ба даст оварад. огоҳӣ ба ёқубҷон боқиё барои аз майдон берун шуданаш. разиялой дубора кӯшиш мекунад. ана ду чеҳраи саршинос ва воқеан яке ҳамин разияло ки имрӯз ин дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон хеле ҳунари худро ҳам хуб нишон дод. ҳоло имкон дорад дар идомаи нерӯсанҷӣ ки ҳамин фурсат ва ҳамин лаҳзаҳоро ҳам бо муваффақона паси сар кунад. дақиқаи чоруми сабқат ҳам анҷом меёбад. амридовар аст истед инҷо дигар қувваи изофа ба инобат гирифтан намешавад. разияло чун баён кардем дар гӯштини ҷудо миёни наврасон барандаи медали тилло паҳлавоне ки такмили ҳунари худро ҳам дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон таҳти роҳбарии мураббиёни соҳибтаҷрибаи ин боргоҳи ҳунар такмил дод ва имрӯз ҳам дар майдон хуб дурахшид ва боқеан собит кард ки дар гӯштини ҷудо нафари тасодуфӣ нест ва имрӯз ҳам дар рақобатҳои гӯштини миллӣ ҳам метавонад ки аз ин ҳам дастоварди шоёну шоистаро соҳиб гардад. дақиқаи охирини зурозмоии паҳлавонон дар марҳилаи ниҳоии вазни то 65 кило. фишори ёқубҷон андаке бештар шуд. танбеҳ амрест ки инҷо ишора мекунад довар ба ин нуқта. бале разияло ишора мекунад ба ҳамон ки тасдиқ мекунам. бале ва акнун боз вақт анҷом ёфт. тариқи квотаи президенти ин чеҳра ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуд, дохил гардид ва ин паҳлавон хеле ва хеле маҳораташро ҳам хуб нишон дод ва барандаи медали тилло гардид. با 28مین سالگرد استقلالیتی دولتی جمهوری تاجیکستان در وزن 65 کیلوگرم نماینده منطقه رشت رضی الله لایق توجه میکنیم اکنون با майдондории паҳлавонони шуҷои кишвар. акнун паҳлавонони нокоми марҳилаи ниманиҳоиро ба шумо маърифӣ месозем ки ин ду тан барои медали биринҷӣ дар вазни то 75 кило нерӯ месанҷанд. дар вазни 75 килограмм бо либосҳои сафед намояндаи шаҳру навоии тобеи марказ устоди варзиш Хусрав Аламов. با لباس‌های کبود نماینده شهر دوشنبه استاد ورزش رسول سعیدov. خسرو علمов از شهر وحدت ورزشگری که با خلعت سفید به میدان آمده است و رسول سعیدov را هم ما دیدیم که در واخوری نیمه‌نهایی ناکام شد و این چهره حالا برای مدال برنجی با خسرو نیرو میسنجد. جسارت علمов در چهار واخوری دیگر خیلی خوب بود. مرحله به مرحله استعداد و هنرشان رو هم پهلوانان نشان دادند، اما در زیرگروه اخ خسرو نمونه بود. رسول سعیدov هم در زیرگروه بی 3 غلبه بعد 4 غلبه به دست آورد، در رقابت دیگر ناکام شد و بعداً در رقابت نیمه نهایی و حالا برای مدال برنجی مبارزه برده ایستاده است. به هر دو آگاهی باور خود جان دیجو باید دهد. با این ترتیبی که البته سبقت رو باید اینها جانک سازند، قوازمایی باید هم در این لحظه ها
каме авҷ гирад бо ҳамон масъулияти дучанди паҳлавонон ки бояд ки беҳтар бошад. ҳар ду гуштин намегиранд. фикр мекунам ки агар боз 30 сонияи дигар ҳамин кор идома ёбад, бовар хуҷан диҷов ҳам фикрашро дигар мекунад. бале, акнун чун 30 сония сипарӣ гардид, хуҷан диҷов воқеан ҳам дар фосилаи хеле наздик бо мо қарор дорад, аммо ин гуфтаҳо умуман ба мо хоз нест, гӯё эҳсос мекунад чунин лаҳзаҳо. бароси ки аз амали паҳлавонон инро банда эҳсос мекунам ва чунин ҳам шуд. биёд бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем агар боз ба зурозмоии ду паҳлавоне ки барои медали биринҷӣ талош доранд, хусрав аламов ва расул саидов. хусрав намояндаи шаҳри ваҳдат хилъати кабуд дорад. дар бораи сулолаи паҳлавонии аламовҳо қаблан ҳам мо иттилоъ додем. манучер, алишер ва сомон аламовҳо дар мусобиқаҳои 108 ҷумҳуриявиву байналмилалӣ бештар ширкат варзидаанд. андаки ҳам нерӯсанҷӣ беҳтар шуд, баъдан ҳаст. бидуни муболиға ин амалро ҳам хусрав воқеан сари вақтӣ анҷом дода тавонист. аммо ин тартиб аз мадди назари довар дур намемонад. хусрав бояд донад ки аллакай ҳам огоҳӣ дорад ва ҳам танбеҳ. аз ин нуқтаи назар бояд ҷиддӣ амал кунад ки ба хатогӣ роҳ надиҳад ва ҳатто баъдан ҳам дорад. ҳар ду чун огоҳӣ гирифтанд ва баъдан танбеҳ гирифтанд. супоридани ҷоизаҳои вазни 65 килограмм омодагӣ биранд. Loyiqov Raziyalloh, Boqiyev Yoqubjon va Xayrandeshi Murodzoda. боз ҳам як имконияти дигар баъдан ишора ҳаст. фикр мекунам ду довари кунҷӣ инро тасдиқ мекунанд. бале, хисрав шоев ва ҳамчунин файзиддин амиршоев ба ишораи бовар хуҷан диҷов ҳамроҳ шуданд. яъне холисона ҳар се якдилона инҷо ҳам баъдан баҳогузорӣ шуд. камарбандро дурусттар кунед, ин ба ҳамон ишора аст. хусрав бояд ки андаке ҷиддитар бошад дар самти хотимаи рақобати ҳамин лаҳзаи наҳ паҳлавони хилати сафедошта, чунки бадан дорад. аммо расул саидов бошад ҳам огоҳӣ ҳам танбеҳ ва инҳоро аз як ҳамон огоҳию танбеҳҳо бадан ҷудо мекунад. ҳар ду ҳам дар ибтидо огоҳӣ гирифтанд, ҳар ду ҳам барои пассивӣ боз ҳам танбеҳ гирифтанд. имтиёзи аввале ки чун баён кардем, фақат ҳамон хусрав аламов ки бадан дорад, ин барояш кофист ки вақт паси сар шавад. ин ҳолате ки боз ҳам дубора нишон дод, аммо боз ҳам наздиктар бояд ба ҳамин амали созӣ, ҳамин ҳадаф ва мақсади хуш бояд ки ҷиддитар рафтор кунад. аммо расул инҷо дигар роҳе надорад. хоҳ нохоҳ акнун ду баданро аз даст додааст.
ҳатто ба ҳамон амри довар ҳам эътибор намедиҳад, то ба нақтаи ниҳоӣ боз ҳам мубориза мебарад. дар замин кор кардан мумкин нест. амри довар буд. баъд аз амри довар кадом ҳаракатере ки шумо иҷро мекунед баҳо дода намешавад. барои ҳамин ҳурмати эҳтироми ҳарифро ҳатман донистан дар кор. бале, ҳамин гуфтаҳое ки ишора кардед, таваккал кунад, роҳи баргашт надорад расул. бале, охирин лаҳзаҳо, охирин имкониятҳои майдони имрӯза ва охирин муборизае ки боз ҳам бале расул дубора акнун 3 бора ба ин кор даст зад. яъне довар чун амр мекунад, расул боз ҳам нирӯсанҷиро идома медиҳад. бале, огоҳӣ буд, танбеҳ буд ва бовар худ данҷи ҷофинҷо андаке ба фикрам ба фаромӯшӣ гӯшаи фаромӯшӣ рафт. ин лаҳзае ки дубора ҳам довар ишора баъди амри баъди назари довари канори росту чап фикрашро тағйир дод. вақт анҷом ёфт. бахшида ба 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи Гуштини милли гӯштингирии мамлакат ташкил шудааст. намояндаи шаҳру навоҳии тобеи марказ хусрав аламов гирифт. ҳоло барои супоридани мукофотҳои вазни 65 килограмм даъват карда мешавад сардори риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе муҳтарам мирзозода Иброҳим. дӯстони гиромӣ, ба назди тахтаи фахрӣ ҷоизадорони вазни 65 килограмм наздик мешаванд. ҳамин тариқ ҷойи сеюм дастаи хатмонду хайрандеши муродзода. дар вазни то 65 кило хайрандеши муродзода барандаи медали биринҷӣ гардид. медал ва 2000 сомони тӯҳфаи ҳодиравӣ аз ҷониби Федератсияи Гуштини миллии мамлакат сарфароз гардонида мешавад. ба барандаи медали биринҷӣ ҳамчунин 2000 сомонӣ медалу ифтихорнома тақдим карда мешавад. дараҷаи байналмилалӣ Яқубҷон Боқиев. Яқубҷон Боқиев, паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ба дарёфти мақоми дуюм шарафёб гардид ва ҳамчунин ба тӯҳфаи арзанда боз мукофоти пулӣ 5000 сомонӣ сарфароз гардонида мешавад. ва инак ғолиби мусобиқа намояндаи минтақаи рашт разияллоҳ разияллоҳ Лоиқов, донишҷӯи бахши дуюми донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон, дастпарвари мактаби варзиши ноҳияи Тоҷикобод, дар ин вазн дар вазни то 65 кило барандаи медали тилло шуд ва аз ҷониби Федератсияи Гуштини миллии гуштингирӣ соҳиби 10,000 сомонӣ гардид. бе таваҷҷӯҳ мекунем ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 57 кило, ба муборизае ки фикр мекунам хеле пуршиддат мегузарад таҳти роҳбарии Рауф Ҳукуматов. Маҳмадшариф Наҷмиддинов тамрин мекунад. Маҳмадшариф Наҷмиддинов
با لباس‌های کبود استاد ورزش سعید مختار رسولov. رقابت آغاز شد. سعید مختار رسولov خلعت کبود دارد و هر دو هم دانشجویان دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستانند. هر دو هم در میدان امروزه هنرشان فوق‌العاده بود. محمد شریف چهره نو است، جوان است. فکر میکنم نسبت به حریفش سعید مختار رسولov تجربه کمتر دارد، اما بسیار خوب هنرنمایی کرد. واقعا هم می‌سازد که میدان امروزه چنین نفرانی با هنر چنین چهره ها را کشف کرده توانست و در سایقل و باز تکمیل دادن مهارتشان هر دو هم امکان دارند که در این محضن هنر که تجربه می آموزند باوری داریم که باز مهارت خود را هم بیشتر سایقل می دهند و باز هم برای نتیجه های ارزنده مسابقه های دیگر مبارزه خواهند برد. اینجا دوباره باز هم سعید مختار توجه میکند به عملی همان حالتی راست بودن، البته ابتدا که خودش کار را در این زمینه بهتر کند. محمد شریف بسیار جوان است، چون بیان کردیم که رئیس حکومت همان مکتب جسارت خود را باز هم میخواهد که تکمیل دهد، ادامه دهد توسط تربیه شاگردانی بالا یافتد و چنین چهره های کلکای در سطح جمهوریوی مهارت نشان میدهند. محمد شریف نجم‌الدینov که امروز بسیار هم سزاوارانه مبارزه برد و بسیار هم یک مهارت بهتری خود را هم منظور مخلصان گردانید. دوباره هم در این سمت باز محمد شریف تلاش میکند. هر دو هم در حالت سازگار، هر دو هم در یک لحظه ای که هم میتوانستند برای اندکی باز تقویت دادنی همین هنری خود صورت افزایی همین لحظه ای را مورد نظر قرار میدادن بهتر بود، چون که هر دو هم از بالا قویتر آستین یکدیگر رو درست کوتاه‌تر و هم دقیق تر داشتند. حالا باز محمد شریف یک کوشش دیگر رو ببینید که با پیش پا، پشتی پا و باز هم ترتیب دیگر که اگر کمر بند اینجا باز هم در یک لحظه که اکنون محمد شریف این کار رو توانست اندکی بهتر خوب نشان دهد. بهاگذاری شد بدن محمد شریف پهلوانی خلعت سفید به بر کرده. بسیار کاری داوران شفاف و عادلانه بود، نوابسته که این پهلوان از سنگوار است، از تاجیکاباد است یا از نهایه جبار رسولov یا از دیگر مناطق کشور. همه عادلانه، شفافانه. واقعا هم امروز ببینید چنین هم باید باشد. برای این هم تکمیل هنر، برای این هم سایقل دادن مهارت داوران باز هم اندکی دیگر بود که سعید مختار هم برابری رو به میان می آورد، اما زود محمد شریف رها یافت. بسیار دفاع کرد که البته بزانو نافتد. وقت رفته ایستاده است. سعید مختار باید که فشار رو باز اندکی پرشیده تر کند.
ой як лаҳзаи дигаре ки боз ҳам қувваи Саид Мухтор андаке кам мекард барои хотимаи барори ҳамин усул, аммо ибтидояш хеле беҳтар буд. ҳар ду ҳам аз майдон берун шуданд. ҳар ду ҳам инҷо боз дубора ба назари доварон бояд таваҷҷӯҳ кунанд. бале, огоҳӣ. Саид Мухтор дар бахши чаҳоруми факултаи варзиши донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсил мекунад ва Маҳмадшариф донишҷӯи бахши дуюм аст. дар ҳамин маъзани ҳунар боз ҳам Маҳмадшариф ин маротиба андаке ба саросимагӣ роҳ дод, аммо имтиёз аз даст надодааст то кунун. дақиқаи охиринат боз ҳам талоши Маҳмадшариф. огоҳӣ дорад. 15 сонияи дигар то ба хотима боқӣ монд. 48 49 50 10 сония. ҳаёҳӯи мухлисон. ой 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 бадан дуюмин бадан акнун ба Маҳмадшариф насиб шуд. 1 сонияи дигар, 1 сонияи дигар. акнун Маҳмадшариф худ бовар дорад ки дигар дар 1 сония Саид Мухтор кореро сомон додан наметавонад ва бо ҳамин тартиб Маҳмадшариф Наҷмиддинов дар вазни то 75 кило 1 сония акнун 1 сония ҳам шояд нақш бозад инро ҳам интизор буданд. мақомоти ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе با همکاری با کمیته کار با جوانان گزارنده ایستادند. غالب این وزن نماینده ناحیه فیض‌آباد شهر نواحی تابع مرکزی جمهوری تاجیکستان نجمیدین محمد شریف گردید. با لباس‌های سفید نماینده شهر نواحی تابع مرکز ناحیه رودکی اولوغبک رحیمه، استاد ورزش نماینده شهر دوشنبه امام علی کمالov و آخری برای جای سیوم. توجه میکنیم دوستان عزیز با رقابت مرحله بعدی برای جای سیوم. اولوغبک رحیموف برادری یکی از چهره‌های شناخته تیمور رحیموف از ناحیه رودکی با خلعت سفید است. امام علی کمالوف با خلعت کبود ورزشگری که در میدان امروزه با استثنای یک ناکامیش در مرحله نیمه نهایی دیگر همه مرحله را با موفقانه انجام داد. با حقنظر نظرов رقابت رو به ناکامی خاتمه داد و بعدا به این مرحله راه یافت و اولوغبک رحیموف هم یک ناکامی در مقابل با سعیدجمال علی مردانوف داشت. اوی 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 بدن هست، اگر دست رو می داشت که الکی پهلو می شد، اما این عملش بدون مبالغه به همون امتیاز بدن لایق سزاوار است. بله فدراسیای گوشتین ملی گوشتینگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه این تنتنه ایدی با شکوه را در ادامه سلسله چهاربینی های
28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ карданд, ки мо шоҳиди беҳтарин қувваозмоиҳои паҳлавонон шудем. Разиялло дар вазни 65 кило барандаи медали тилло шуд. Ёқубҷон Боқиев ҷои дуюмро ишғол кард. ду иштирокчии марҳилаи ниҳоӣ. Дар вазни 75 кило ҳам боз мо паҳлавонони хеле шӯҳратёрро дидем, ки Маҳмадшариф Наҷмиддинов ва ҳамчунин паҳлавони дигар Саид Мухтор Расулов ба финал баромаданд ва Маҳмадшариф барандаи медали тиллош, Саид Мухтор соҳиби медали нуқра. Ин ҳарду ҳам дастпарварони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон. ва ниҳоят марҳилаи дигарро бо ҳам тамошо дорем. баъди ин рақобатҳои ниҳоии вазни 90 кило сурат мегирад. Саидчалол Али Мардонов ва Хакназар Назаров ба майдон хоҳанд омад. ҳоло аз ҷониби Эмомалӣ ягон амали беҳтар нест. танҳо ҳаракатҳояш ба хотири чунин менамояд, ки талошҳое ки ҳарифаш мекунад танҳо усулҳои худ дифоъро ихтиёр кардааст. аммо улуғбек хеле беҳтар шурӯъ кард муборизаро. андаке боз ҳам ҳунараш камтар ба назар мерасад нисбат ба дақиқаи аввал. қувваи Эмомалӣ андаке камӣ мекунад, чунин менамояд. чунки вақте амалро истифода мекунад, вақте ба ин ду самт чапу рост эътибор медиҳад, талош меварзад, аллакай ҳамон қувваи зарурӣ андаке камӣ мекунад. дар мавриди ҳаракатҳои улуғбек месазад гуфт, ки бисёр эҳтиёткорона рафтор дорад. алон аз се кӯшиш якеро ихтиёр мекунад ва ҳамонро ҳам то ба хотима намебарад. ҳамин тартибе ки боз ҳам дубора ишора кардем. ҳарчанд довар ҳардуро ҳам ба суратафзоӣ қуввозмоии охирини ҳарду дар майдони имрӯза даъват месозад, аммо ҷолибият кам ба мушоҳида мерасад. маҷбур аст довар, ки боз ҳам хулосаи даркории худро барорад. ба улуғбек огоҳӣ дода шуд. қуввозмоиро агар андаке тез онад улуғбек, бубинед ки ҳарифаш андаке ақибнишинӣ дорад, шояд мувозинатро гум кунад. ба Эмомалӣ ҳам огоҳӣ доданд. улуғбек андаке фаъол шуд, паҳлавони ноҳияи рӯдакӣ. ин дуюмин амалаш ки ҳарифро фишор меорад. тезтар бояд гӯштин гиранд, ба суръаттар талош барои истифодаи амал намоянд. боз ҳам улуғбекро бибинед ки намехоҳад, чун ҳариф меафтад. дигар дар гӯштини миллӣ ҳам чунин аст. дигар агар зонуи ҳариф ки афтид, қувваи изофа нест дар идомаи нерӯсанҷӣ.
боз ҳам эмомалӣ як лаҳзаи дигар ҳам таваккал кард, як бори дигар ҳамин амалро ҳам таваҷҷӯҳ барои хуб анҷом доданаш оғоз кард, боз ҳам ноком шуд. хуб озмоие ки мушоҳида мекунем дар рафти дидори имрӯза аз касбияти баланди ҳарду дарак намедиҳад. боз ҳам андаке кӯшиши эмомалӣ ишора мекунад ба се довар, чизе нест. лаҳзаи баҳс, як фурсате ки довар амиршоев инҷо ҳам доварони кунҷиро назди худ мехонад. дар сурати албатта такроран намоиш додан мо метавонем ки ба ин нуқта таваҷҷӯҳ кунем, аммо чунин имкониятро мутаассифона мо дар гузориши майдони имрӯза надорем. амале нест, ишора мекунанд ҳарду доварони кунҷӣ бо ҳамроҳии довари марказ Файзиддин Амиршоев. андаке дигар ҳамин тавр бояд ки гуштин гиранд, дубора ҳам довар эътибор диҳад ки талоши паҳлавонон ҷолибтар бошад, рақобат пуршидатар гардад. акнун боз ҳам эмомалӣ Камолов ин лаҳза ҳам барои боз ҳам хотимаи ҳамон амалҳояш он қадар таваҷҷӯҳ намекунад. улуғбек бошад дар ин фурсат. бубинед ҳама кори беасос ё аз нисф изофааш лозим аст, аммо кори нимкора то ба нисфи роҳ ва хотимаи ҳамон нуқтае ки зарур аст инҷо кам мавриди назар аст аз ҳарду ҷониб. дар ибтидои эмомалӣ ва баъдан ҳам улуғбек пасифии худро нишон медиҳанд. дақиқаи охирини қувозмоӣ 30 сонияи дигар ҳарду дар ихтиёр доранд. қуввааш намерасад барои истифодаи ин усул. улуғбек ҳамин гуфтаҳоро боз собит сохт ки андаке хастаҳол аст. амали эмомалӣ нигаронкунанда буд. андаке 15 14 13 аллакай сонияҳои башумор. бисёр рақобати дилгиркунанда ба ростӣ. ягон амали ҷолиб ғароиб умуман мавҷуд набуд. чӣ хулосагирӣ мекунанд дар идомаи нерӯсанҷӣ акнун доварон ки инҷо бо ҳамон як ҷои сеюм расми намояндаи ноҳияи рӯдакӣ улуғбек Раҳимов. мақоми сеюм намояндаи шаҳру навоии тобеи марказ Хисрав Аламов. паҳлавони шаҳри ваҳдат Хисрав Аламов дар ба даст овардани зинаи сеюми ифтихорӣ хеле ҳам талош кард ва ин паҳлавон ҷои сеюм медали биринҷиро ба даст овард ва ҳамчунин соҳиби 2000 сомонӣ шуд. ҷои дуввум намояндаи шаҳри Душанбе устоди варзиш Саидмухтор Расулов, донишҷӯи бахши чаҳоруми донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон, паҳлавони шаҳри Душанбе дар марҳилаи ниҳоӣ ноком гардид
ва мақоми дуюмро ба даст овард ва соҳиби 5000 сомонӣ шуд. зинаи аввали ифтихорӣ ба маҳмадшариф наҷмиддинов, донишҷӯи бахши дуюми донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ки таҳти роҳбарии Рауф ҳукуматов тамрин мекунад, соҳиб шуд. ногуфта намонад ки мусобиқаи мазкур таҳти сарпарастӣ мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор шуда истодааст ки дар он саҳми федератсияи гуштини милли мамлакат хеле ҳам зиёд мебошад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати хеле ҷолиб ва дидани вазни то 90 кило. душанбе ва шаҳру навоии тобеи марказ аст. аз ҳамин лиҳоз доварони бетараф аз вилояти суд, мухтори кӯҳистони бадахшон ва ноҳияи зангбор бо либосҳои сафед, намояндаи шаҳри Душанбе, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Саидчалол алимардонов. маҳорати Саидчалол алимардоновро мо албатта васф кардем. чеҳраи нав кашф гардида, паҳлавони хеле умедбахши мамлакат Хакназар Назаров дар Кореяи ҷанубӣ дар шаҳри Сеул дар чемпионати ҷаҳонои ба курраш ширкат варзид ва баландаи медали биринҷӣ шуд. ҳар ду варзишгарам ба якдигар хеле ва хеле мувофиқанд. дӯстони гиромӣ, ҳаминро қайд кардам ба маврид аст ки мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии президенти федератсияи футболи мамлакат, аъзои комиссияи олимпии осиё муҳтарам Рустами Эмомалӣ дирӯз дар ҳамин наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ пойгаи равон баргузор буданд ки дар алимардонов ҳоло як кӯшиши дигарро ҳам инҷо ба анҷом расонидани аст. аммо ризқиддин раҷабов ба ин паҳлавони хилати сафедоша тамрин медиҳад. Истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Точикистон дар якҷоягӣ бо федератсияи гуштини ба Хакназар Назаров бошад таҳти роҳбарии аъзам Расулов тамрин мекунад. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оиди гуштини миллиро баргузор карда истоданд ки бе дӯстони гиромӣ барои чунин як дастгирии варзишгарон маҳбубият ҳар ду паҳлавон ҳам чун таваҷҷӯҳ мекунанд, аммо имконпазир нест. марҳилаи ниҳоии вазни то 90 кило хеле ҳам пуршиддатар, ҷолиб паси сар мегардад. алимардонов як дафъа кӯшиш кард ва боз ҳам Хакназар дар идомаи мубориза ҳунари худро андаке беҳтар мехоҳад нишон диҳад. алимардонов таҳти роҳбарии аъзам, ёдовар мешавем, аъзам Расулов дар шаҳри ҳисор тамрин мекунад. донишҷӯи бахши дуюми донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон аст. Саидчалол алимардонов таҳти роҳбарии Ризқиддин Раҷабов машқварзӣ мекунад. ҳар ду паҳлавон ҳам имрӯз хеле сазоворона мубориза бурданд. ҳар ду ҳам бисёр бо ҷуръат, як матонати қавӣ майдони имрӯзаро ҳам ҷолибтар карданд. аммо ҳар ду то кунун имтиёзе надоранд. довар ба ангушти паҳлавон бояд эътибор диҳад, аммо дилшозода алибек ҳоло ҳам назорат дорад ба идомаи нирӯсанҷӣ. ҳар ду паҳлавон ҳам бисёр ҷавонони хоксор, матин ирода ва нисбати ҳариф ба эҳтироманд. ҳам Хакназар ва ҳам Саидчалол алимардонов. ва Хакназар ин чеҳрае ки чун баён кардем дар тантанаи наврӯз кашф гардид.
ва алимардонов акнун 25 сол дорад ва паҳлавоне ки хеле ҳам натиҷаҳои беҳтарро ба даст овардааст. ҳақназар дар рақобати ниманиҳоӣ муқобили эмомалӣ камолов андаке осеб дид. кифти чапаш ба ҳар нав тавонист сабр кунад ва бо як бадан муваффақ шуд ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт. Саидҷалол ҳам маҳорати худро хубтар нишон дод. ҳоло дар дақиқаи аввал хеле ҳунараш беҳтар буд. дақиқаи сеюми қуввозмои паҳлавонон инҷо акнун оғоз мегардад. бале, дилшодзода довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи ҷабор расулов ҳакамӣ дорад. ягон натиҷае нест. амрест ки каме бо шиддаттар пурқувваттар инҷо бояд ки паҳлавонон нерӯ санҷанд. як амали алимардонов гоҳ дар ин лаҳза фикр мекунам ки баҳси доваронро ба ҳам миён овард. нерӯву қувваи ҳар ду паҳлавон ҳам боло гирифт. имрӯз ҳам дар ҳузури мухлисони сершумор ҳар ду ҳам хеле хуб маҳорати баланд нишон доданд. ҳақназар Назаров ин барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон ки навакак дар Кореяи ҷанубӣ баргузор шуда оид ба кураш ва алимардонов ҳам иштирокчии бисёр мусобиқаҳои дохилӣ ва берун аз Тоҷикистон ҳам дастоварди арзанда дорад. Ризқиддин Раҷабов нозуки ин соҳаро ба ӯ бештар омӯхтааст. дар гӯштини ҷудо ҳам то ба ҷоизаҳои ифтихорӣ ноил гардидааст. Саидчалол ва ҳақназар акнун нав шӯҳрати авҷи камоли худро ба доварон ва ба мухлисон аллакай дар майдони дуюм аст ки нишон медиҳад. лоақал ба ҳамон имтиёзи аввалин, ба ҳамон бадан, ба ҳамон бадан ки инҷо бисёр хотироташ мушавваш аст. ба ҳар су нигоҳ мекунад. ба гӯшаш чӣ садое мерасад ҳақназарро ки дар ин ҷараён зуд ба ҳамон канори рост меравад. огоҳӣ гирифт. ҳар ду аз дигар минтақаанд ва доварон албатта инҷо ба хотири одилона сурат гирифтанаш ҳамин сабақати ниҳоиро аз вилояти суғд, аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва минтақаи Рашт доварон интихоб шуданд. ҳоло дар майдон қувваҳо хеле баробаранд. афзалии ҳунари Саидҷалолро мо ҳам дар як фурсат дидем. каме ҳақназар хастаҳол аст. инро ҳам дар сабқати охирини вазни 90 кило нишон медиҳад. бояд чусту чолок бошад дар ин мавридҳо, чунки огоҳӣ дорад аллакай. Сунатулло, Азам, Расуловҳо ин паҳлавононе ки бештар майдондорӣ карданд ва имрӯз албатта барои тарбияи шогирдон хеле ҳам заҳмати зиёд мекашанд ки чунин чеҳраҳоро кашф созанд ба монанди Ҳақназар Назаров. вақт анҷом ёфт. бисёр рақобати дилгиркунанда ҳам гӯем иштибоҳ нест. дӯстони гиромӣ, анҷоми вақти вохӯрӣ ҳамин тариқ дар ин вохӯрӣ
бо як огоҳӣ чандон калон Саидҷамол Али Мардонов ғалаба ба даст овард. Али Мардонов ҳар ду ҳам аз якдигар ба ростӣ ҳарос доштанд. ман чунин меҳисобам дар ҷараёни нерӯсанҷӣ ки имтиёз аз даст надиҳанд. бо либосҳои сафед намояндаи дастаи хаклон ду абушаҳнаи Саидхон, бо либосҳои кабуд намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Муҳаммадбек Фарҳодов. марҳамат. бетаваҷҷӯҳ мекунем ба маърифии паҳлавонон. боз аз наздиктар абушаҳнаи Саидхон намояндаи дастаи хатлон ду аз ноҳияи Темур Малик бо хилъати сафед аст ва инҷо Фарҳодов Муҳаммадбек аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон варзишгари хилъати кабудошта. Фарҳодов дар вохӯрии ниманиҳоӣ аз Шакармамад Мирмамадов шикаст хӯрд ва абушаҳнаи Саидхон бошад дар муқобили Саидчалол Саидов истодагарӣ карда натавонист ва дар рақобати ниманиҳоӣ ноком шуд. ҳарду барои медали биринҷӣ ҳоло талош мекунанд. абушаҳна имтиёзи аввал баданро акнун ба даст овард. мухлисони сершумор аллакай бубинед ки ҳатто инҷо ҳам нимаи дуюми рӯз паси сар мегардад ва ҳама дар ҷои худ нишастанд то ба хотимаи рақобати имрӯза. ин аз он шаҳодат медиҳад ки гуштин як маҳбубияти хоса миёни мухлисон дорад, миёни мардуми кишвар дорад ва боз ҳам федератсияи гуштини миллӣ, гуштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурӣ ва барои сайқалу обутоб додани малакаи фардои паҳлавонон ва боз ҳам таваҷҷӯҳи хосаи ҷиҳати рушди бемайлони варзишҳои суннатӣ эътибори махсус медиҳанд ки ин дар ҳамон силсила чорабиниҳои ҷашни 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон барномаҳо таррезӣ шуданд ки имрӯз мо шоҳиди рақобатҳои паҳлавонони шӯҳратёри кишвар дар чаҳор вазн шудем. вазни 65, 75, 90 ва ҷамъи 90 кило. абушаҳна ин маротиба ҳам як кӯшиши дигарро дуюмин баданро ба даст овард. дақиқаи сеюми муборизаи паҳлавонон барои медали биринҷии вазни гарон. маҳмадбек Фарҳодов, раҳматуллобек Фарҳодов ҳам бародарин паҳлавон, ҳарду ҳам дастпарвари бошгоҳи варзишии вастананд. имрӯз дар вазни ҷамъи 90 кило ҳоло маҳмадбек имтиёзи охиринро ки дар рақобати охирини имрӯза бояд ки аз даст надиҳад, аллакай аз даст дод. ду маротиба ин бадан буд ки абушаҳнаи Саидхон онро ба даст овард. огоҳӣ ба абушаҳна дода шуд.
то чӣ андоза ин ба идомаи рақобати паҳлавонон сабаб шуда метавонад, касе инро намедонад. аммо абушаҳна ду бадан дорад. маҳаммадбек дар ин фурсат акнун аз боло камарбанди ҳарифро доштанашро аз хаёл фаромӯш накард. таваҷҷӯҳ мекунем ба як партофте ки инҷо ҳам айни муддао буд. аз майдон берун довар ишора мекунад ба ин нуқта лаҳзаи баҳс. яке ишора мекунад ки амре ки истед буд, дигаре мегӯяд ки чунин набуд. ҳоло баҳси доварон инҷо ба миён омад. дар кадом ҳолат ба вуқӯъ пайваст довар метавонад ин нуқтаро боз собит созад. ба ҳамин тартиб, ҳамин тарзи нерӯсанҷӣ ва маҳаммадбек тавонист ки дар ин ҷараён хуб дурахшад ва партофташ ҳалол баҳогузорӣ шуд. Марҳамат. ҳамин тариқ дар вазни 90 килограмм ҷои сеюм намояндаи шаҳру навоии тобеи марказ Улуғбек Раҳимов дар вазни 90 кило барандаи медали биринҷӣ гардид ва ҳамчунин ин варзишгар соҳиби 2000 сомонӣ шуд аз ҷониби федератсияи гуштини милли гуштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон. мақоми дуюмро дар ин вазн Хакназар Назаров ба даст овард. ин паҳлавони умедбахши мамлакат ба дарёфти мақоми дуюм медали нуқра ва мукофоти пули 5000 сомонӣ ҳам қадрдонӣ мегардад. намояндаи шаҳри Душанбе Саидчалол Алимардонов. варзишгари шӯҳратёри меҳан дар вазни 90 кило Саидчалол Алимардонов ба дарёфти зинаи аввал медали тилло ва ҳамчунин 10000 сомонӣ сарфароз гардид. федератсияи гуштини миллии гуштингирӣ ба паҳлавонони муваффақ тӯҳфа ва ҷоизаҳои ифтихориро дар фазои ин донаи тантанавӣ тақдим намуданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маърифии паҳлавонони шӯҳратёр Саидчалол Саидов, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, варзишгари хеле маҳбуб ва шӯҳратёри кишвар. ҳамчунин устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Шакар Маҳмад Мирмамадов, намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ҳар ду узви мунтахаби ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистонанд. барои шоҳҷоиза мукофоти олӣ автомашинаи садуграви Мерседес Бенз, барои ба даст овардани медали тиллои мусобиқаи ҷумҳуриявии ба гуштини милли гуштингирӣ. ин силсила чорабиниҳои бошукӯҳи идонаи 28-умин солгарди Истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки аз ҷониби федератсияи гуштини миллии гуштингирӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши
назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. дақиқаи аввали қуввозмоии паҳлавонон инҷо паси сар мегардад. баъдан Шакармамад Мирмамадов имтиёзи аввалро ситонид, баъдан баҳогузорӣ шуд. доварон ҳам якдилона инро тасдиқ мекунанд. дар дақиқаи аввал Шакармамад аллакай афзалии ҳунари худро нишон дод. муқомати рост гӯштин мегирад Шакармамад. ҳар ду ҳам Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ маърифӣ мекунанд ва Шакармамад Мирмамадов бошад дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар ду давр хеле содиқона мубориза бурд ва воқеан ҳам ҳунараш шоистаи таҳсин буд. инро дар майдон дубора ин паҳлавон нишон медиҳад. ба Саидчалол бошад солиёни дароз дар ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар ҳунарнамоӣ кардааст ва хеле таҷрибаи ғанӣ мусобиқаҳои байналмилалиро ҳам доро мебошад. огоҳӣ ба Саидчалол Саидов доданд бинобар сабаби аз майдон берун шуданаш. дақиқаи дуюми рақобати ҳар ду паҳлавони номии мамлакат дар ба даст овардани мукофоти оли шоҳ ҷоиза ҳамоно идома дорад. Шакармамадов дар сонияи 40 имтиёз ситонид ҳамон баданро. як усуле ки пешборо хост, як бисёр ҳам усули дӯстдоштаи Саидчалол буд ки хуб истифода кунад. аммо вазни Шакармамадов хеле гарон аст, аз сад болотар ҳатто. дақиқаи аввал он ҳаросҳое ки буд андаке бартараф шуд. аммо Саидчалол бисёр инҷо бо як андешамандона амал мекунад ва Шакармамад Мирмамадов ҳам паҳлавони ҷавон аст, аммо инҷо акнун афзалии худро дар ҳузури мухлисони сершумор нишон дода тавонист. ба ҳар ду мо ифтихор дорем воқеан, чунки дар арсаи байналмилалӣ ҳамино ҷудои тоҷикро маърифӣ месозанд. се дақиқаи рақобати паҳлавонон аллакай паси сар шуд. ҷоизаи олии мукофоти арзанда автомашини сабуграв Мерседес Бенз аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи Гуштини миллӣ гуштингирӣ таъсис дода шудааст ки ҳоло ҳар ду паҳлавон ҳам бисёр ҷуръат мекунанд, талош доранд ки ин ҷоизаи олиро ки мукофоти арзанда аст ба даст оваранд. Шакармамадов дар ин ҷо барои хотимаи марҳилаи асосӣ имконияти бештар дорад, чунки баъдан аллакай имтиёз гирифтааст. чунин мусобиқаҳо боз ҳам зиёдтар шаванд ва биёед ба ифтихори роҳбарияти Федератсияи гуштингирӣ як қарсак мезанем. акнун Шакармамадов ин ҷо огоҳӣ мегирад, фикр мекунам. андаке вақтро кашол дод, ин аз мадди назари довар дур намемонад. қуввозмоӣ идома меёбад. Шакармамадов боз таваҷҷӯҳ мекунад ба ҳамаин идомаи сабқат ки як дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд ҳар ду.
Саидчалол дигар роҳе надорад, акун таваққӯ карда дар самти амалӣ кардани ҳадафи хеш ҳамин ҷо бояд дучанд мубориза барад. андаке беҳтар шуд ҳунарнамояш. агар бадан гирад Саидчалол инҷо боз ҳам ҳарду ҳам огоҳӣ доранд дар ин ҷараён. аллакай бисёртар мушкил мешавад барои Саидчалол дар ин тараш ки имтиёзи аввалро то кунун натиҷаеро инҷо баробар накардааст. 30 сонияи дигар қуввааш барои истифодаи ин усул албатта афзалӣ намекунад. بیست و هفت شکر محمد و گوشتین نمیگیرد. این باز تنبه شاید تنبه او رو بله تهدید میکند. 36 37 38 39 40 ثانیه پس سر شد از دقیقه آخرین. کنی ساجلال آخرین لحظه که آخرین امکانیتی که در این جریان اندکه برای همان امتیازی برابریش قوه کمی کرد. 53 54 55 56 57 58 59 و همین طور و انجام یافت. مقام سیوم افتخاری در رقابت وزن جمعی 90 کیلو با محمد بیگ فرهادов از ولایت مختار کوهستان بدخشان نصیب گردید. همچنین این پهلوان با گرفتن مکافات پولی 2000 سومانی قدردانی شد. ساidчалол Саидов استاد ورزش درجه بین المللی در این مرحله جای دوم را اشغال کرد و همچنین از جانب فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری با 5000 سومانی باز هنرش قدردانی گردید. شکر محمد میر محمد پهلوان شهرتیار که در مسابقات قهرمانی جهان در دو دور حریفان خود را خوب شکست داد در توکیو ژاپن و با گرفتن اون نتیجه ارزنده مکافات عالی автомашина سبک‌روی مرسدس بنز شرف یاب گردید و غالبان را ما تبریک میگوییم و دوستان عزیز اینجا گزارش خود را از جریان رقابت پهلوانان شهرتیار مملکت از مسابقه جمهوری به گوشتین ملی به انجام رسانیم. سرافراز و سربلند و پیروز و کامیاب باشید.